ака мошин бозор чиба намерае, ака чиба мошин бозор намерае. Е бача мошин бозор чишид. бисёри бародаро дар комментария менависонанд ака мошин бозор барои чӣ намерем. хеле шид мумкин як ду мошида бошад ки ман мошин бозор нарафта бошам. хай даводави кору бор. хай ҳаматон хуб медонед ки ютубан мисол маҳкам аст, мисол дигар даромадам надорад. ман ки барои даромадшам не, мисол барои подписчикам мерафтам. ва имрӯз навори нав аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. дар ҳамин гармӣ бародарҷони ман рафта видео сиёмка кардем барои шуморо. дар як ҷои бароҳат бишинен, ҳама каса лайкора бизанен ва дастгирои шумо боша. иншоалло ки бо ҳафтаҳои дигар мерем. фақат дастгирои шумо, ҳама каса лайкора бизанен. дастгирӣ мекунем, комментариҳои хуб навора то охира тамошо мекунем. чӣ камбудӣ ки ҳаст дар комментария бинависонен ва мошинои маъқултон бинависонен. ва касои мошинои фурӯшида метавонанд ба пеш магазин Автолайфа биёранд. мо дар хизмати шумо ҳастем, реклама карда метавонем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, дар магазини Автолайф айни ҳоли иқдоми калон аст. метавонем ба дили пурч худатона харидорӣ кунед, чихол барои мошинотона, полик, палатка, аксессуар, чизе ки дар кортон боша. бародарҷонои ман дар WhatsApp менависонен, ман суратҳошонро равон мекунам, бибинен, маъқул кунен, доставкаш мекунам, мерава. доставка барои тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ҳастай. умуман бе ягон хавотирӣ, бе ягон камбудӣ, ҳамин 5-6 соле ки ҳаст мо дар ҳамин магазин мисол кор ва фаъолият кардаистем, ягон камбудӣ шидагӣ нестай. бародарои ки аймад чихол харидагиянд, хичон бо хуб нағз медонанд. сифатҳои нағз аст, бе камбудӣ аст, мебарен, иншоалло раҳмат мегин. саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. марамат бачаҳо, подписчикои Автолайф, якта 205 кузов, Мерседес 205 корейский вариант, соли 2016, объем мотору ждҳай. поли наворот, парктоникои пеш, қафо, такина фароша бинен, ҳамаш хеле қоидави бадай. объем д мисол кам расходак. салон шахши банақо мегирам. салоншан як тамошо кунем. 4 диска балонош навай. новзада тоза, корейский вариант ҳай. 92 991 4 танов номеро яка. хоб лук. кожни салон. ягон ошибка надорад. машин чара парковка мондаги, мисол кожни салон. нархш бародарҷонон 220 000 сомони. хайдори конкрет набоша, бо муомилаи назм мешавад. номеро кара мемонем, метавонед занг бизанед, маълумоти бештара бо барои шумо ра метам. агар хафан бинеш бо ягон ҷош ягон кор надорад. рамад имрӯз мошини хидмат ба фурӯш гузоштаам ва мехоҳем мошинчаи биқагира ягон подписчики Автолайф бихара. ба чӣ хотир ки ин мошинча ягон камбудӣ надорад. 2010 Америкаи но зада винкоча бобинем, проверка кунем. ҳамин чизе аст омаги, ҳамин хеле 4 диска балонаш, пачка, дискои рогатка, ҳуҷҷат танировкаш бародарҷонои ман то моҳи ноябрай. салон шак тамошо кунен. салон мебелни, кондитсионер ях, хоб чихол полик хай без проблемай дар ин мошин. барои ки химо чихол фурӯшем, лук шабинен, лук ҳама наврот қоидави тоза ки бадай мошинча. ина задни скаминкош видем бародарҷоно. ида мо чико кардем, ягон кори вазинам карди нестем. гоҳ мешим, мисол ханем багажда ягон чиход худ бор мекунем, айскалат ба магазинам меовардем. дигар ягон
нагрузка дидагӣ нестае бародарҷонои ма. мошинча тозаҳай нархаш 100 000 сомонӣ барои подписчикои автолай. ҳар кас ки мехара як чихол я полики дига инуми ма просто ради хели брат падарка карда мешавад. ҳамине бародарҷонои ма мошинча тайёрай. номеро ҳастай занг бизанем пириамой лабои шиносотона биёрем мошинаи пеш бибина маҳқул кина баъд харидорӣ кина. саломат бошен биёем бародарҷонои ма. Маромад бачаҳо, хундаи Санта-Фе соли 2015 корейский вариант свечадесен бо якди варианти дигаш ҳаста и бензиниша бародарҷоно бо дизелшам ҳаста 2015 биё мотор 2.4 хоб паласа ана 4вд 4 диска балон нав парктроникои пеш ҳама наворот қоидавӣ кор мекунад. нарх 135 000 сомонӣ. харидори конкрет набоша муомилаи нағз мешавад иншолло. хоб навин кодаш 99 191 4 на дарош без ключавой. хоб салон сиё кожни салон ана абагреф ҳама наворот қоидавӣ кор мекунад. хоб охлаждение автопарковка панорама ана сиденко лифт ҳамаш қоидавӣ. хоб ина шторкои заводскоиш бинед 7 ҷои нишастора бародарҷон нарх 135 000 сомонӣ. касоида маҳқул мешавад номерои кара мемонум занг мезанем маълумоти бештара барои шуморо метавам. як тайгаи Санта-Фе 2016 ё дизелан чанд сомӣ шумо гуфти якайро 165 000 сомонӣ. харидори конкрет набоша иншолло бо муомилаи нағз мешавад. тамошо кунед навошам ана исвечам бо мушки маҳқултон шавад 4 диска балонаш нава без ключавои дарош на салонаш. хоб кожни салон даст. хоб панорама потолокш 7 ҷои нишаст ҳамаш қоидавӣ. касоида ки линко дошта дар кор мешавад барои шумо 99 191 4 номерои якай HD дизел. хоб маромати наисвеч мокри асфалтшам ҳаста ишам 4вд айнаки. хоб мотор дизел ана парктроникои пеш қафо растамошка ҳамаш кадаги утил дора. нарх 165 та ана салонаш. хоб старстоп автомат абагреф охлаждение сиденко лифт хоб 99 191 4 01 ҳуҷҷатошона дидем бародарҷонон ҳамаш кардаги тайёрай мегирем фақат як номер мегирем ҳай мекунем. маромад хундаи Санта-Фе бародарҷонон вагон 2016 солона ҳуҷҷатош солона объем д дизел нарх 145 000 охириш мега. хай дар бозор 160 165 та 6 моҳ ҳуҷҷат тигаш мондагия. кожни салон даст. так хоб чихолои мазаги будаст би чихолои автолайфа ана ҳама наворот қоидавӣ абагреф автомат сиденко лифт кондиционер. хоб 7 касаи бафига 5 каса будаст. اگه خفا هم بینید
خب 88 41 388 نمره صاحب ماشین زنگ میزنین معلومات بیشتر رو برای شما میتم. خب کمش که مقبول میشه اینا همه ماشین همیه بای مرامت این یک تگه خونده سنت هست 90,000 سومونی سروچ نفروشه سوز 2011. خب این یک تگه کپانجیگه 98,000 سالش 2014. نرخوی ارزان خطی بود در جنو ختون میدونی گرمه سودون نیست مانیتور اندروید خوب автомат все кожный салон обогрев панорама обдаст свечам свети хушру 90,000 сомони саната капани 98,000 2014 чо диска банон на салонш старстоп хоб обогрев ҳама навроз қоидави кор мекунад نگه پیشم اینه خب نجک تگه هسته 111,000 سومونی 88 41 388 نمره صاحبی ماشینه. خب اینا لوک سینیکو لیفت همه نوروز خویدوی ستارستو اگر خفام بینی این شیورالی تو همه کسی داده که شیورالی سپار. خب این ای وریانتش سلام شمیم کاریسکی وریانت کسی اینا وقت میشه نمروش 88 41 388 زنگ میزنیم معلوماتی بیشتر رو برای شما رو میتونم